вақти омад мегӯяд дохили хона шид, дара тақтақ кард, дар омад, дидан ҳайрон шиданд, гуфтанд ана ҳайрон нашавед, мана паямбар равон кардааст барои хостори духтари шумо. мега падари мега духтар гуфт ана ҳарфот ҳарчи рафтистай, ҳарфот ҳарчи рафтистай. гуфт не, паямбар мара равон кард. ман гуфтам ки охи мақсад ман лоиқ ба ин дарбори шумо ҳам нестам, мара шумо наметин, лекин ҳазрат равон кард. мега ҳамин ҳарфон қатъи падараш ҳамин хел буд ки аз дохил ай пушти парда мега садои духтар баланд шид. гуфт садо заде падар, ту гӯш кардестай гапи мардака ки равон кардай? гап дар сари бекамбағалию нодорӣ нарафтисай, ира паямбар равон кардааст.